ҳама хуб медонанд ки чӣ гап мешавад. Ӯ боз як лақие ҳаст ки дар назди ман ду тақсим мешавад. дар ёд гиред, ин коре ҳаст ки ӯ кардан мехоҳад, лекин намекунад. Ӯ кӯшиш мекунад ки ин корро кунад. Ӯ албатта ки кӯшиш мекунад ки пирӯз шавад. Бе пул ҳиҷома дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои простатит, қавӣ намудани мардонагӣ, дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ, барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. Боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Илия, ту аллакай бо Волконовский ва Макс ҷангидаӣ ва ҳамон вақт ин муҳорибаҳои аллакай калон буданд, лекин ин ҳафта ҳамаи таваҷҷӯҳ танҳо дар туст. Оё ҳис мекунӣ ки ин аз ҳама муҳорибаи калон дар карьераи туст? Ман намедонам ки ба ту чӣ ҷавоб диҳам. Ҳиссиёт рости гап ба монанди пешина аст. ин аз сабаби он аст ки ту доимо худро дар ин лаҳза тасаввур мекардӣ, ки ту ситораи калонӣ, ки ту дар чунин турнирҳои калон меҷангӣ. Шояд ҳамаи чиз ба монанди пешина аст. Тамом. ҳафтаи гузашта ту гуфтӣ ки Чарлзро интизор мешавӣ ки ба ту ҳамла кунад ва ту аз пушти ӯ намедавӣ. Дирӯз ӯ маҳз ҳамин чизро гуфт. Ӯ гуфт ки ман нияти ба пеш рафтан ва зарбазанӣ карданро дорам. дар ёд гиред, ин коре ҳаст ки ӯ кардан мехоҳад, лекин намекунад. Ӯ кӯшиш мекунад ки ин корро кунад. Ӯ албатта ки кӯшиш мекунад ки пирӯз шавад. Оё ту ҳайрон ҳастӣ ки ӯ тайёр аст ки бо ту занозанӣ кунад? Ва оё ин чиз дар муҳориба ба ту кӯмак карда метавонад? Не, тамоман ҳайрон нестам. Ин вазифаи ӯст ва ӯ бояд ки боварӣ дошта бошад. Чанд соат пеш Ислам Махачев интервю дод ва гуфт ки ба вазни сабук баргашта метавонад. Агар ки ин чиз аз ту вобаста мебуд, ту бо ӯ дар вазни 77 килограмм меҷангидӣ то ин ки соҳиби сеюм камарбанд шавӣ, ё ин ки дар вазни 70 килограмм дар ҷое ки ба фикри одамон ӯ худро хубтар нишон дода метавонад. барои ман бо ӯ дар вазни 77 килограмм ҷангидан хубтар аст. Ман ӯро манъ мекунам ва сеюм камарбандро мегирам. Ин сценария беҳтарин барои ман мешуд. Илия, дар ду муҳорибаи пайдарҳам ту бо ҷангварони бузург дар симои Макс Холлоев ва Александр Волконовский ҷангидӣ. Барои ман шавқовар аст ки ту Чарлзро дар ҷои чандум мемонӣ дар рӯйхати се рақиби охири худ. ман Волкро дар ҷои аввал мемондум, Макс дуюм ва Чарлз сеюм. Як-ду рӯз пеш аз муҳорибаи охири ту зидди Макс Холлоуэй, Криштиано Роналдо гуфт ки ту бисёр гап мезанӣ. Оё байни шумо ҳоло ҳам бадбинӣ ҳаст ё ин ки ҳамааш хуб аст? Не, ҳамааш хуб аст. Чарлз, ту бо легендаҳо ҷангидаӣ, Поре, Чендлер, Гейҷи. Дар гирди топурия ҳозир хайпи калон аст. ба фикри ту малакаҳои ӯ дар сатҳи рақибони пешинаи ту ҳаст ё ин ки ӯ бояд ки инкишоф ёбад то ин ки ба чунин сатҳ расад? ҳар як ҷангвар сатҳҳои гуногун доранд. Ҳар гуна малака, ҳар як кас бо таври худ малака месозад. Ҳар як кас бо таври худ барои ҷанг омода мешавад. Илия бошад хеле ҷавон аст. Ӯ бебохт ва гурусна аст, лекин ӯ ҳоло бисёр чизҳоро бояд ки исбот кунад. ту гуфтӣ ки ту дар ин ҷанг ба пеш меравӣ ва ту шерӣ ва маҳз ту бо ӯ занозанӣ мекунӣ. Ва Топурия гуфт ки ту маҳз ҳамин корро мекунӣ. Оё ту фикр мекунӣ ки чӣ гуна ҷанге ки ӯ интизор аст ту набояд ки ҳамон гуна ҷангӣ? Ё ин ки барои ту хуштар он аст ки чӣ гуна ҷанге ки ӯ интизор аст ҳамон гуна ҷангида пирӯз шавӣ? ҳама хуб медонанд ки чӣ гап мешавад. Ӯ боз як лақие ҳаст ки дар назди ман ду тақсим мешавад. Чарлз, чунин савол, ба фикри ту Ислам Махачев Ҷек Дела Маддаленаро шикаст дода чемпиони нави UFC дар вазни нимёна шуда метавонад? ман фикр мекунам ки ин муҳориба беҳтарин мешавад. Ҷек ҷангваре ҳаст ки бисёр ҳаракат мекунад ва барои зуд ҷангро ба анҷом расонидан намешитобад. Ӯ интизор шуда метавонад. Ӯ зарбаҳои хеле вазнин дорад ва ӯ доимо зарбаҳои зиёд мезанад ба бадан, ба чеҳра ва рақибонро ҳаматарафа ҳамла мекунад. Ислам бошад ҷангвари хеле сахт аст, лекин мо бояд фаромӯш накунем ки ӯ ба вазни вазнинтар баромад ва ман умедворам ки ӯ дар вазни нав худро хуб нишон дода метавонад. Ӯ доимо нисбати ман бо эҳтиром буд. Барои ҳамин ман низ ӯро сахт эҳтиром мекунам. Чарлз, нигоҳ нокарда ба ҳамаи дастовардҳои ту, корҳои кардаи ту, Илия ҳоло ҳам фаворит аст. ту худро андердог ҳис мекунӣ? Оё ту фикр мекунӣ ки боз ба ту баҳои кам дода истодаанд? чӣ гунае ки ман пеш гуфта будам, барои ман фарқ надорад ки дигарон чӣ мегӯянд. чизе ки одамон мегӯянд ман аҳамияти калон намедиҳам. ман ба ҳадафҳои худ расидан мехоҳам.
Чарлз, агар ки ту ғолиб шавӣ ва соҳиби камарбанд шавӣ, пас ту аввалин шахсе мешавӣ ки ду маротиба соҳиби камарбанди вазни сабук шудааст. Ин чиз ба ту мотиватсияи иловагӣ мебахшад? бале, аниқ. Агар ки оиди мерос гап занем, пас ин як чизи бузург аст. Ҷангори бебохтро манъ кардан, кореро мекунӣ ки ҳеҷ кас кардагӣ нест. Ана барои чӣ ман дар ин ҷоям? Рости гап муҳим нест ки чӣ қадар ӯ сахт зарба мезанад. Ягон кас ягон вақт маро ба монанди зиндагӣ сахт зарба зада наметонад. Бо диққат гӯш кунед ки ман чӣ мегӯм. Ман барои ин ҷанг тайёрам. Муҳим нест ки дар он ҷо чӣ гап мешавад. Бигзор ки дардастони ӯ зарбаи нокаутӣ бошад, аммо ӯ ҳоло бо зарбаҳои дасти ман вохӯрдагӣ нест. Бигзор ки ҷуҷитсои ӯ олиҷаноб аст, лекин ӯ ҳоло бо ҷуҷитсои ман вохӯрдагӣ нест. Ман ягон вақт ин гуна омода набудам. Ман боз чемпион мешавам.